ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин, квартира ва якчанд даврӯзаҳо ва якчанд намуд дига мақсад ки вагонҳои фурӯшӣ ҳастанд ки барои ҷои савдо кардан ва барои дигар чизо. ва дӯстони азиз, боз заминҳо рӯй карданд ки бо нархи арзон ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марама сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экранмода рӯй кунен. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо ҳастад нархҳои хонаҳо сар мешавад аз 50 000 сомонӣ ҳастад ва заминҳои фурӯшӣ ай 23 000 сомонӣ сар мешаванд. хонаи фурӯшӣ рӯй кардан аз территорияи Файзобод, аз территорияи ноҳияи Данғара, аз территорияи Рӯдакӣ, шаҳри Бохта, Душанбе, Ваҳдат, Тисор, ноҳияи 5 ва квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Турсунзода, территорияи шаҳри Бохтар, аз Душанбе якхонага, духонага ва аз шаҳри Бохтарам квартира рӯй кардан ва аз дигар тарафам ҳастад. ва дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 119 сомону 50 дирам бошад. навори имзоро сар мекунем то охираш тамошо кунем. барома мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. мегзарем ба якм эълони имрӯза. дарвозаҳои фурӯшӣ ҳастанд дӯстони азиз ки ҳамаи намуд размер, ҳамаи намуд сифат ва бо нархҳои арзон. дарвозаҳо мақсад ки ҳамаи намуд светкати ҳастанд. дастсафка территорияи ноҳияи Фархуд ҳама ҷош дорад. тарафҳои мақсад ки Московский, территорияи Восет, территорияи Данғара ва Кӯлоб дастсафка доранд. мақсад ки нархҳошон ай арзон то сифатҳои қиматча ҳастанд. бо ин хеле решоткаҳои барои баландиам ҳастанд ва дарои барои квартираҳом ҳастанд. обшин ҳамаи намуд даврӯзаҳо устои мақсад ки чандсола таҷрибаи корӣ доранд. яъне ки чӣ хеле ки шумо хоҳен тайёр мекунанд метиҳанд ва чӣ хеле ки мисол агар ба шумо чӣ хеле ки размер, чӣ хеле ки сифат дар кор бошад карда метиҳанд. нархҳошон бо маслиҳат. ин мақсад ки сехшон қарор дорад дар ноҳияи Фархор, қишлоқи Калмаста. дӯстони азиз, ноҳияи Фархор, қишлоқи Калмаста қарор дорад. дастсафка территорияи Фархор ба ҳама ҷош, территорияи Московский, территорияи Восет, Данғара, Кӯлоб ҳастанд. ҳамаи намуд сифатҳошон мегӯяд дорем ай арзон то қиматҳошон. дӯстони азиз, даврӯзаҳо мегӯяд ҳамаш мақсад ки сифатҳои зура мегӯяд ва таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд. кадом мешавад ки даврӯза ки лозим бошад ҳамхеле мақсад ҳар гуна чӣ хел дар дизайн десен ҳамхеле на рақамошон ҳастанд. сета рақамаи ҳар сеша дӯстони азиз, ҳар сеш кор мекунанд. ин рақамҳои 70 имо WhatsApp доранд. беҳтарин инсонай, беҳтарин мақсад ки корош сифати аъло катияй. ба шумо ҳамин яккара тавсия метавонам кадоме шумо ки даврӯза ки мехарем барои хонаҳотон ё ки мисол заказ мекунен кадом дизайне кати махбуб бошад ҳамон хеле мекунанд. шумо агар сурат гирен роӣ кунен ҳавай ранги ҳам гуфтагӣ шумо тайёр мекунанд. бештаро маълумотҳои пурраша аз рақамҳо гирен срочна ҳамхеле чизо бо қайтон мақсад ки ҳамаша фаҳмода метавонад марама. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад ки срочнаи қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Дусмурод Алӣ. 8 сотиқ замин маҳсулат дорад ки седар хонаи калон кардагӣ. дӯстони азиз ки гирди хонаҳо маҳкамаи обсвет шама аст. дӯстони азиз, ҳаммом отдельни, кухни отдельни, подвалам дорад, об дуруш шуда дӯстони азиз ва дар трезаҳошам часпондага. инчунин ҳуҷҷатҳошам мегӯяд ҳуҷҷатам 100% астад. ин навори хона аст ки дуруни хонаҳо шукатор мақсад ки монтаж кардагӣ аст. фақат камтар ранг бор мекунем метавонем зиндагӣ хонаҳои навсохта проектҳои нав карда ва дарои қимат часпондага. пеш хона бо наваи сай дӯстони азиз. боз подвалам дорад. дастсрочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ ки бо муомилаам дорад. 170 та бо савдои хуб дорад. ҳамаш проектҳои нав, ҳамаш мақсад ки маҳсулотҳои замонавӣ ҳозир сифати аъло кати мегӯяд. мақсад ки хона омода шудааст. хоб, якумаш рақамҳои Тисел дастии ахираш 23 Тоҷикистон, дуюмаш рақамҳои Россия дастии ахираш 50-70 ин кор мекунад дӯстони азиз. ва сеюмаш рақамҳои 11-50 инашам кор мекунад. инашдам обшин ҳар се рақамҳошон инашда 70 WhatsApp дорад. хоб, агар ки харидори аниқ боша мегӯяд бо муомилаи хубам мегӯяд мешавад. ина наворшро тамошо кунед кадом то ки мехаред занг заред срочна 170 бо муомилаи хубам дорад. бештар саволотона ба ҳамин телефон тиен ҳамаша ба шумо фаҳмода метавонам. боз муомила мекунам. марама дигар маълумотша аз рақамошон гирем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ ҳастад. қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Лолазор. дӯстони азиз, ҷои хуба мегӯяд, ҷои ободӣ ва об ва свет мегӯяд дора. аниқ мегӯяд ҳастад. 8 сотиқ замин маҳсулат дорад ки дудар хона кардагӣ ҳастад ки об ва свет мегӯяд дорад дӯстони азиз. хоб, дар наздикиш мегӯяд мағоза ҳастад, беморхона мегӯяд дӯстони азиз ҳастад. боз як варианти калонам дорад. хонаи навсохта уже тайёра барои зиндагитон мешавад.
нархи хона мега 165 сомонӣ аст бо муомилаи хубам дора ё ки алишам меша дар территорияи фархор боша мега ягон хона алиш мекунем. хонаи ҳозираи мо дар ноҳияи Данғара деҳаи Лолазор дӯстон азиз. Заминиш замини кушода аст, ду дар хона кардагӣ аст бо мақсад веранд карди ошхона баня ва хай обшим амехе дорад. алиши боша мега аз территорияи фархор мега марамат пешкаш мекунем. хона хай ремонт дора барои зиндагитон меша 165 та бо муомила дорад. якумаш рақамои мегафон дастии ахираш 98, дуюмаш рақамои расии ахираш 96 WhatsApp дорад. ягон саволтон боша, ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар оиди ами хона фаҳмидан, шумо занг занед ба шумо фаҳмонда метиҳам. ва агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама карда боша, маромад рӯй кунем, мо реклама мекунем. лайкора занед, фаромӯш накунед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум эълони навбатӣ. вагонои фурӯшӣ ҳастанд ки вагонои дуразмера ҳастанд ки мақсад ки ду трезага аст ва яктага ҳастанд. мақсад ки вагон ҳамаш бо усулави ҳозиразамоне ки пеши трезаҳо решотка дорад дӯстон азиз. боз мақсад ки сими свечам гузарондаги ҳастанд. мақсад ки даставкам территорияи душанбе доранд. мақсад ки обшифка кардагӣ аст дӯстон азиз. мақсад ки утеплитам шудаги ҳастанд. размерош мега 6 ба 2 ҳастанд. 6 ба 2 40 ҳастанд. бо обшим чанд ҳамуд размери доранд. ҳастаи мақсад ки як трезагаш ҳастаи нархаш 28 000 сомонӣ ҳастаи бо хай қачон муомила мекунен. ва ҳастаи ду трезагаш ҳастаи нархаш 30 000 сомонӣ ҳастаи ки мақсад ки бо ҳамирам ягон сум муомила мекунанд. территорияи душанбе, хуҷанд ҳама ҷо даставка дорад. адреси худашон бошад қарор дорад дар шаҳри хуҷанд ҳамаш бо усулави замонавӣ барои одамони мисол ягон мақсад ҷои фурӯшандагӣ мекунанд ё ягон чизга мекунанд ҳамхел вагоно обшин хали тайёр мекунанд. ҳамаш савремения ҳастай бо дӯстон азиз ё зурош ҳастай бо ягон намуд хали 20 000 фикр накунед. ин 20 000 неста, ин ёш зуртарак ҳастай. хоб якумаш рақамои вавилон дастӣ, дуюмаш рақамои дӯстон азиз поёнгинаш вавилон, бологинаш мегафон намедонам. ина 04 WhatsApp доранд. кадоми шумо дам хали мақсад ки вагон мақсад ки дар кор бошад замонавӣ ҳамаш тайёр мегирӣ, фақат корта пеш мебарӣ. марамат загза адресо дар шаҳри хуҷанда ва тарафҳои душанбе ҳам даставка дорад. вагони фурӯшӣ бо условиҳои замонавӣ катӣ. ягон саволтон боша марамат загз занед ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳам. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ, пеши корвон дӯстон азиз, яъне ки обтови пеши бозори корвонда обтови иштаи доми навастройкаи нав. духонага квартира ҳастае ки дар 12 мошина қарор дорад ки 42 квадрати метра. боб све таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня дӯстон азиз. квартира мегӯяд бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. документош мега 100% мега 42 квадрата ремонтшав ремонтои хубае. нархи квартира 360 000 сомонӣ аст бо муомилаи савдом дорад. 36 бо муомила дорад. рақамои ҳисобшон аст мегафон. кадомиш буда ки дар кор ки бошад маълумоту бештар фаҳмидан, шумо занг занед ба шумо маша фаҳмонда метиҳам. ва нагуфтан омад ки дӯстон азиз шумо дам агар аз ягон ҷо хона, замин, квартира ки лозим бошад ки мехарен, танҳо дар комментари мо нависен. агар ки мо ёфтем дар видео оянда видео карда шумода пешкаш мекунем. агар ки ё ки шумо агар хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин барои фурӯхтан дошта бошен, марамат дар рақамои мо ба 885 1225 WhatsApp дора рӯй кунем, мо реклама мекунем. лайкора занед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастаи қарор дорад дар шаҳри бохтар, шаҳри қурғонтепа дӯстон азиз, яъне ки тецда якхонага, яъне ки ба ҳамаи усуле башай. якхонага квартира дар сеюм мошина қарор дорад 32 квадрат дӯстон азиз. ҷои беҳтарин да пеши мақсад ки супермаркети ёвар да, пеши мақсад ки ҳамом да, пеши мактаби 12 обшим ҷои хубае, пеши ёвар. хоб мақсад мағозаи хуршед, бозори ҳоҷи шариф ҳам наздикае, мақсад нихи ҳам наздикае, бозори фароврам наздикае. хай кадоме ки медонад бе ягон таъриф назди мағозаи ёвар бо ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. дӯстон азиз якхонагаи 32 квадрат нархш мегӯяд 260 000 сомонӣ аст бо муомила мекунем. ошхона, баня, кухни, ремонтои беҳтарин, обшим ба ҳамаи чизи чораш мегӯяд фурӯхта мешавад. 260 бо муомилаам доштае. хоб рақамои соҳибшона, рақамои мегафона, кадомтон ки мехарен занг занем бештар маълумотои пурраша гирем. бо дар рақамошон WhatsApp ҳам ҳастай. ва дӯстон азиз аз шумо хоҳиш ки ҳамин навори моро дастгирӣ кунед, лайкотон назанед ва силкаи навори моро дар WhatsAppтона имо ягон сайтое ки дорем ҳамин силкаша падилшаш кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ боятага аз шаҳри душанбе, территорияи шоҳмансур, тарафи стари аэропорт.
духонага квартира ҳастае ки дар 4 мошина қарор дорад. 39 квадрати метр. дӯстон азиз, 39 квадратае. бо об свей таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ дорад. агар харидори аниқ бошад мега мақсад ки ҳамин чизоша мегад метиҳем. агар ки харидори аниқ бошад мега бо нашод ҳамин нархша мегад мақсад ки муомилаи хубам мешавад. дар 4 мошина 39 квадрат духонага дӯстон азиз, ноҳияи Шомансур, тарафи территорияи стари аэропорт даем. нархи квартира мега 374 000 сомонӣ аст. бо муомилаи хуба мега мешавад. ремонтшам ҳастае. рақамҳои ҳисобишон аст тисел кадом то ки мехарен занг занен, бештар маълумоти пураша гирен. мегзарем ба 8-ум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи 5 ҷамоати Мирзоян дӯстон азиз, яъне ки мақсади территорияи ҷамоати Тоҷиксои. ҷои хуба мега, ҷои ободия мега, одамо зиндагӣ дора мега дӯстон азиз, мақсад ки вариантҳои алишиам дора ба ягон мошин кади нархаш арзон ай. 10 сотиқ замин ҳастае ки як временка нархаш 21 000 сомон ҳастае. агар ягон мошинам боша мега алиш мекунем. сумаки 21 000 сомон ҳастае. хай мақсад ки бухтон маълумоти пураша мегиред. ҷои соза мега, одамо зиндагӣ доранд. хай мақсад ки яки хали Мирзоян да камтар обуш меган проблемай бо хай занг зане хтон маълумоти пураша гиред дӯстон азиз. вариантҳои алиши мошин кати мина рақамҳои ҳисобишон мегафон аст. марамат метавонед дигар маълумотша гиред. мегзарем ба 9-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регарда, Ломоносов пеши паркда. як хонага квартира аст ки духонага муктен мешавад. дар 8-ум мошина қарор дорад. 46 квадрати метр. лифтам дорад. лифтшам кор мекунад. бо об свей таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухнӣ. инчунин ҳуҷҷатша мега 100%. як хонага дар 8-ум мошина лифт дорад. 46 квадрат яъне кушода аст дар центри ҳамин мақсад ки Турсунзода дае, пеши парк дае. ва нархаш мега 250 000 сомонӣ аст. мега соҳибшон бо муомилаи хубам карда метиҳем срочна. дар рақамҳошон ватсап ҳам дорад. 250 000 сомон аст. бо муомила дорад. кадом то ки мехарен занг занен, бештар маълумотша гирен. ва шумо агар хона, замин, квартира ки дар кор бошад дар комментария монависед аз киҷо аз кадом территория. мо дар видео оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. лайк занед, навора то охираш тамошо кунем. мегзарем ба 10-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки бояд ага аз территорияи ноҳияи 5 ҷамоати намуна дӯстон азиз, барои ҷои гов мол кадам мега ҷои зура мега дӯстон азиз. ҷои зур мақсад ки барои ҳамхе корода хеле одамое ки гов мол мекунанд созае. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки дудар хона кадагаст. хонаош беремонт дӯстон азиз, дудар хона астае. хоб нархаш мега 60 000 сомонӣ аст. мега бо муомила мешавад. вариантҳои алишиам мега мешавад марамат ки мега ки пешкаш кунен. опшин гирдванашда одамо зиндагӣ мекунанд. барои хеле ҷои гов мол мекардаги одамо боша мега ҷои мувофиқ астае. алиш мешавад. сумаки нархи 60 бо арзон карда мегад метиҳем срочнае. хоб кадом ки аз территорияи 5 километр боша марамат занг занен. арзон мегад метиҳем срочнае марамат занг занен. ва чӣ реклама боша марамат рӯи реклама мекунем. ин буд навори имзои мо. то видео онда худо нигоҳбони ҳамаи шумо.